ассалому алайкум тамошобинони азиз ва подписчикони канали Три доченьки, хуш омадед ба видеои имрӯза. ҳозир ман барои шумо ҳам куртаҳои ӯзбекистон аввали шимеркоша нишон метиҳам ва ҳам куртаҳои туркира. бисёр ҳам моделҳои хушруванд. Ин моделҳоро аз ҳар нуқтаи савдо пайдо карда намешавад, барое ки бовар кунед дар бозор намин балшимерка ёфтанаш беҳад мушкилай. Инамино бори ӯзбекистонан, нархи донаш 300 сомонӣ. Марҳамат, ин видеоро ман аз 10 дарвозаи Корвон, тарафи Обтову, 1 рият 196 контейнер ба навор гирифтагӣ ҳастам ва айни замон пешниҳоди шумо гардонида истодам, то ин ки шумо низ бинед анами хел куртаҳоро. Метавонед рафта бо аз наздик дида хтон мустақилона гап занед. бисёр ҳам моделҳои фасон доранд. Инамино ҳамаш бори Ӯзбекистон, качествои нағзш. Ӯзбекистон сифати мисол бори арзоншам дорад ки мала мерка навистагай, сифаташ уқа хуб нестай, вале боз дорад ки бори беҳад хушрӯай ва моделҳои туркиян. Марҳамат, инаминоро бинед, нархҳои донашон 300 сомонӣ, ҳамаш моделҳои туркӣ, вале истеҳсоли Ӯзбекистон. ҳозир туркиёи тозарам нишон метиҳам, то охири видеоро тамошо кунед. на сиёҳшастай ва ёшон материалошон ҳам ваяй вилурияй, ҳам ламиражай. инаиш ламираж бисёрам хушрӯ. хулас ки аз 250 сомон то 300 сомон намин размерҳои калон куртое ки хушрӯвай аз Ӯзбекистон. Туркия боша қиматтаракан. ҳозир туркиёшам нархошам мебинед. Нем стреча конбахтора бинед чӣ хушрӯ кардагиян. Моделош, рангошам аҷоиб фасонай. На марҳамат, ана ин моделоша бинед. Иноям ҳами 300 сомонӣ либосаш. қафоошонам аҷоиб хушрӯ омадагия инора. На марҳамат, метавонед 196 контейнер хитон бо мустақилона равед. 10 дарвозаи Корвон, 1 рият. вай дафъа ман иҷара видео карда будам ва дар уҷа бисёр навистанд ки 10 дарвоза меравем, уҷа стройка шидестай, зданиёи навай, вале 10 дарвоза навистагӣ нест. дӯстони азиз, қафои ҳамукати равед, қафои стройка равед, дар уҷа ҳастай 1 рияди 10 дарвоза. инаиш боша маламеркай 300 сомон. ин маламеркай размерҳои майда дора, нусхаи туркӣ. И боша дӯстони азиз 250 сомон. материалш ғавсакай креп меган, материалш крепай. агар хоҳед на Луи Витони хелиш ҳастай моделеш. як маротибаи дига метавонед ки бозора гардед, шояд ягон ҷо бо арзонтар ёбед. барои ҳавай ман мисол шуморо бо нархҳо шинос мекунам, бо моделҳо шинос мекунам. шояд амин куртаи дилхоҳтона пайдо мекунед ва осонтар мешавад ки аз бозор кофта чизи дилхоҳтона ёбед. инами конбахтош фасони хушрӯ. ина бине ё ду намудан, нархошон ягаю, ана остиноша бине ду намуда, я намудаш саршавии видео да буд, остинаш хе клёш омадагӣ буд. иш боша резинкаи поёнои остинаш. ана ин намуд омадагия, и чиай ламираж. шамам хеле ҳамаша минора 300 сомонӣ, 250 сомонӣ нархошон. ҳами куртое ки шумо дида истодаед. рости видеоро медонед, ман мумкин тақрибан 5-6 рӯз шида боша видео кардан. ман сабаби интернетам камтарак буд ва 13 минута монтаж карда натавониста будам партофта. ино ҳамаш туркияй. исне ки дидестед ҳамаш туркияй. куртои туркӣ сар мешава аз 650 сомон то 850 сомонира. агар шумо куртои туркӣ харидор бошед, мисол суратша партоед, кадомеш ки дар шумо дар корай, ман чӣ мекунам, соҳибша мепурсам, ҳамун куртае ки дар шумо маъқул шудагиай мепурсам, нархша аниқ мекунам, ба шумо гап мезанам. бисёртар нами қиматош 850 мисол нами балшимеркоян, вале беҳад фасонан. чанд видео пеш ман
аз иҷа видео кардагӣ будам ва якчанд куртои туркии балшемерка харидорӣ карда буданд тамошобинони мо ва чун боз аз наздик рафта ҳангоми харидорӣ ман хушрӯтар дидам. дар ҳақиқат ҳам фарқкунандаи куртои туркӣ, ҳам духтошон, ҳам сифатошон хулас беҳтаринанд. нигоҳ кунед, ҳамин тараф ҳамаш куртаву абаяҳои туркиянд. ламиражошон ҳам тозаяй, ё ин ки мисол велюривӣ бошанд, велюрошон тозаяй. ана як кавая фиолетовира бисёр гуфта буданд ки аз пеш нишон тиед ва ма ҳозир ямхе видео кардагием ки хушрӯтар бинед. И медонед турай аз тагиш чӣ дора, чӣ хол дора, материалш ямхе тур баринай. ана иҷада боша абаяҳои туркӣ. нигоҳ кунед чӣ хел хушрӯай. абаяҳои туркӣ ҳам балшемеркаянд. ҳам аламерка дора, ҳам балшемерка дора. материалҳои ино тамоман бо аҷоиб хушрӯай. абаяҳошонам аз 650 сомонӣ сар мешавад то 850 сомона. қиматаш 850 сомонай. бинед чӣ қадр сангкорӣ кардагиай. баъзеош сангои тозаи сваровский якум сорт. моделошонам чӣ хеле ки дида истодаед, моделҳои беҳтаринанд. ҳозир мехоҳам барои шумо бо палтооша нишон тиҳам. стриженый ламаву ам хеле вайошона палтоошона балшемеркаан 600 то 800 сомона будай. костюмчаву ам палтоошон аз 600 сомон то 800 сомона. иҷа ҳам безрукавка дора, ҳам палто. баъд ваёям дора стилҳои классика дора. мисол касоне ки маълима ё ям хеле коргарои ваян давлатан мисол метавонанд ки ям хеле классикора бигиранд, харидорӣ кунанд. курта боша туркияй. туркияро чӣ тавре ки ман ҳозир фаҳмондам ки аз 650 сомон нархш сар мешавад то 850 сомона. ана минам дора харида буданд духтарако. беҳад розиянд барое ки хушрӯвай. сифатошонам хучунам. хеле калонай размерошон то одамои чӣ хеле ки ба мо фаҳмондан размерои то одамои 150 килояра доранд. гарчанде такрорам шавад дӯстони азиз. мисол нама бозор да мегардам арӯз медонам ки мисол бисёр мепурсанд духтаро размерои балшемерка ёфтан бисёр мушкилай. чӣ палто, чӣ янами курта ё ин ки ягон жимпир бошадам размерои балшемерка бисёртар бори туркӣ да меоя ки борои туркира чӣ хеле ки худтон медонед қиматтаракай нисбат ба бори бишкек ё ин ки бори ӯзбекистон. на марҳамат тамошо кунед занҳои азиз. агар шумода дар кор бошад куртои балшемерка аз ӯзбекистон, аз бори ӯзбекистон ё ин ки аз бори туркӣ, пас биёед анамин даҳум дарвоза. бемалол шумо ёфта метавонед. тарафи обтови даҳум дарвоза якум ряд, худаш ҳамин як ряд дора даҳум дарвоза. якум ряд 196 контейнер. биёед ҳамиҷа пурсед ҷои куртои туркиро бо ба шумо мефаҳмонанд. инаи куртаи туркӣ хамилёнай. остиношон бинед чӣ хел омадагиай. аз ин хамилёно чанд намудай, чанд ранг дора. ина бинед гулошонам ҳархелай, рангошонам ҳархелай. сиёҳош ҳастай. ино 650 сомонӣ. иҷада бо бинед вай ҳастай. безрукавко ҳастай. қафош драповияй. пешаш намхе плашовка барин. беҳад размери калонай. нигоҳ кунед. балшемерка 500 сомонӣ. бо шумо биёед як бори дига худтон маслиҳат кунед. шояд ки арзон мекунанд. ина марҳамат безрукавкаш. ямам халияй поёнуш драповияй болош мехай 550 сомон ин намудуш. боз дигар хелошам ҳастай. метавонед ки бинед ва интихоб намоед. иҷа бо палтои 800 сомона ҳастай. анами палтора бинед
стрижену лама ҳастаю ам хеле сифатҳои беҳтарин. ана баъд балшимерка намихе костюмчо ҳастай пешаш кожаяй коричневи 400 сомонӣ будай. иам туркиян. ҳаминое ки дидестед ҳамаш турецкиян. агар балшимерка дар кор бошад метавонед нависед. мо доставка дорем, тавассути почта мо равон мекунем. баъд як чизи дига дӯстони азиз ки инҷа як киртаи фурӯшияй ира комбахтои қиматикати духтагиан нархиш 450 сомон ва духчам қимат духтагиан, вале размериш дуруст наомадай пуштагӣ нест. ҳозир боша 450 сомонда фурӯхта истодан. размериш ба размери 50, 48 ё 50 бишкека рост мебиёя. ин агар ягон хоҳишманд бошад метавонед нависед. комбахтиш дар ҳақиқат ҳам комбахти тозаяй. комбахтиш 1200 гирифтам гуфт соҳибаш. амқа гуфта агар нафурӯхта бошад, барои ки ҳеҷ хеле гуфтам ин видеора ма 5-6 рӯз пеш кардагӣ будам. аз сабаби интернет кам будан монтаж накарда будам. ина абаяи фасон и бори ваяй Ӯзбекистон 300 сомон абаяи нағзиш. Ӯзбекистон абаяҳои 150 сомаву 200 сомонаям дорад. дӯстони азиз, шумо медонед, видеоимро тамошо мекунед, медонед ҳамаи ҳамин нархҳора. ҳозир боша маи дуконам видео кардагӣ манам хе нархҳо ҳаст. бо метавонед хоҳишманд бошед, мисол бозора якбор омада чарх гардед, бинед куҷода чӣ нархай ва аз он ҷо куҷое ки арзон меёбед, аз он ҷо метавонед харидорӣ намоед. хулас анамихе киртаҳо барои шумо. анами комбахто ёра нишон дода будам нав 300 сомонян Ӯзбекистон ва ёшон. нусхои и подкладка дорад. дӯстони азиз, тана наметова, айтагаш подклад дора. ҳозир нишон метим. уҷа манекен тарафи рӯшноида омадагиай бароям хе тинник тофтай, вале дар асл худаш комбахтай, встреча комбахтай, поёнаш бо вай дора, каминашка бар ин дора. рангиша бинед, рангиш фасон. сангчоошам бисёр санги тозаи хушрӯкати ороду даштагиай. чанд ранг дора. анаи халат ҳастай, ваяй сангои тозаи сиёкати ороду даштагиай дарози хушрӯ. нархиш 300 сомон. калташам аст. калташ ба фикрам 250 сомонай. сифати хубаш. як бори дигаам куртора нишон метиҳам то ин ки бо пурратар бинед. агар дар кор бошад, дӯстони азиз, дар ватсапи ман нависед. ино 300 сомония размерои калон мондагиай, 54 мондагиай. анау зарди сафед. на и туркия аз 650 сар меша кирташ. дар ватсапи ман нависед, дӯстони азиз, бо чӣ хел мо равон мекунем бора. пурратар ба шумо ма мефаҳмонам ва метавонед ки дархост кунед ки дар муддати 1 моҳ аз 3 ҳафта то 1 моҳ